салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси Хурсандам. Луи ван Гал гуфтааст ки Месси ва Неймар бозингарони хубанд, аммо ман бозии даставиро бештар дӯст медорам. Ин гапи Ван Гал чӣ маъно дорад? Инро худи ӯ шарҳ додааст. Собиқ сармураббии дастаҳои Барселона, Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Ҳолланд Луи ван Гал дар як суҳбати хоса гуфтааст ки ман фикр мекунам ки футбол аз як-ду бозингари беҳтарин иборат нест. Барселонаро бинед ки бо чанд бозингарони ба қавли беҳтарини дунё 5 сол шуд наметавонанд дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб оянд. Неймар низ дар ПСЖ ҳамин аҳволро дорад. Ба ман писанданд Неймару Месси ҳамчун бозингарони дорои маҳорати инфиродӣ, вале дар бозии даставӣ не. Барои ман беҳтар аз инҳо Ҷеймс Милнер аст. Дар финали Лигаи Чемпионҳо дар хати муҳофизат ва ниммуҳофизат бозӣ мекард. Ин афсона аст ки ӯ дар синну соли 33 ба чунин кор иқтидор дорад. ҳамлагарон онҳо низ ҳамин корро мекунанд. Дар хати ҳимоя низ натиҷанок бозӣ менамоянд, барои ин ки клуб фишор оварданро дӯст медорад. Месси албатта ки бозингари беҳтарини дунёст, чун маҳорати инфиродиаш хеле болост, вале барои чӣ дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб намешавад? Ҳамчун капитан ӯ бояд ба худ суол диҳад ки чаро даста дар мусобиқаҳои аврупоӣ муваффақ намегардад. Мумкин нест ҳамаи гуноҳро ба сари Каутиньо, Алба ва Тер Штеген бор кард. Месси низ уҳдадор аст дар баробари сармураббӣ, гуфтааст Луи ван Гал. Шояд ӯ дар ин бора ҳақ бошад, чун Месси маоши аз ҳама баландро миёни футболбозон мегирад. Дигар бозингарони Барса низ ҳамин хел, вале натиҷа 5 сол шуд як хел аст. Андре Аршавин феълан дар раванди ҷудошавӣ бо собиқ ҳамсари расмияш Алиса Казмина қарор дорад. Андре Аршавин ба қавли ахсияшро гирифта тамоми хоҳишҳои Алисаро рад мекунад. Ин аст ки духтараки дусолаи онҳо Есения бо сабаби надоштани ҷои истиқомати расмӣ наметавонад ба боғчаи кӯдакона биравад. Алиса чандин маротиба ба мақомотҳои рабт дошта ба ин кор ариза пешниҳод кардааст ки Аршавин бояд ӯро ба ҷои истиқомати худ ба қайд монад. Аммо Аршавин фақат немегӯяду халос. ҳоло ин баҳс дар тамоми расонаҳои иттилоотии русӣ паҳн гардидааст ва тарафдорони Аршавин дар ин қазия хело кам аст. Александр Добравинский, сафедкунандаи ҷониби Алиса Казмина, дар ин бора гуфтааст ки нафаре ки духтари худро дидан намехоҳад, ҳатто кӯмак карданро иҷозат намедиҳад, арзандаи номи падарро надорад. Ман ҳайрон ба ин Аршавин. Чӣ шудааст ки ҳар рӯз атрофаш гапу калочаҳои бад мебарояд? Як хабар аз бозори трансфер. Квинси Промес бо Аякси Амстердам гузашт. Шумо ин бозингарро ёд доред ки чӣ хел дар ҳайати дастаи Спартаки Москва хати дифои рақибонро рахна мекард. Соли 2016 дар аввалин чемпионшавии Спартак дар Премьераи Русия баъд аз 16 сол Квинси Промес ҳамлагари ин даста буд. баъдан ба Севилия гузашт ва инак ба маблағи қариб 16 миллион евро ба Аякс рафт. Медонед барои чӣ ба Аякс рафт? Чун ӯ тарбиятдидаи ҳамин бошгоҳ аст ва замоне барои саркашӣ кардан аз суханони сармураббӣ аз ин даста ронда шуд. баъдан ӯ дар дастаи Гоу Эхед Иглс бозӣ кард ки он вақт сармураббии ин даста Эрик Хен Так, ки феълан сармураббигии дастаи Аяксро бар ӯҳда дорад буд. акнун Промес рақами 11-ро соҳиб шуд ва дар ҳайати Аякси бузург фаъолият мебарад. Денис Глушаков, аллакай собиқ капитан ва бозингари дастаи Спартаки Москва, чанд рӯз пеш тарки даста карда буд ва барои мухлисонаш як наворе ба сифати хайрбод гузошт ки хеле дарднок буд. Дорогие болельщики, приходит время сказать до свидания. Не хочу с вами прощаться, так как я надеюсь, и моя мечта обратно вернуться в «Спартак». В качестве тренера, менеджера, я не знаю кем, может и игроком еще вернусь. Я вас очень сильно люблю, спасибо вам большое за поддержку, спасибо, что были все годы с командой, с коллективом, за то, что мы праздновали на этом месте незабываемые минуты, мгновения чемпионского сезона. Я ухожу ради «Спартака». Я понимаю, что это все не утихнет, если я не уйду. И для меня важнее, наверное, «Спартак», чем дальнейшее, что со мной будет. Я не пропаду, я буду играть в футбол, не знаю где, в какой команде. Денис Глушаков аз соли 2013 то дирез либосҳои сурху сафед ба бар дошт ва дар ин мудда ӯ 173 маротиба вориди майдон шудааст ва 23 гол ба самар расонидааст. ҳамчунин ӯ қайд кард ки ман ҳатман ба дастаи мардумии Спартак бармегардам, аммо ин навбат ба сифати директор, менеҷер ё каси дигар. дирӯз дар ин маврид хабари дигар нашр шуд ва тамоми расонаҳои иттилоотии русӣ танҳо як сарлавҳа доштанд: Глушаков кори нав меҷӯяд. инро худи ӯ дар инстаграмаш гуфт. ӯ дар даст навиштаҷоте бо чунин тарз ҷои
ҷой кор меҷӯям ё ишура боту дар инстаграм расонаӣ кардааст ки ҳамаи мухлисон аз ин чиз ҳайрон монданд. Ӯ дид ки ҳеҷ дастае ба ӯ таваҷҷӯҳ надорад, хост ба ин восита мардумро огоҳ созад ки ман бекорам ва касе хоҳиши бо ман шартнома бастанро дорад. Марҳамат. Матс Хуммельс ба дастаи собиқаш баргашт. Хуммельс ки тарбиятдидаи дастаи Бавария буд, аз соли 2009 то соли 2016 дар дастаи Боруссияи Дортмунд фаъолият бурдааст. Дар ин фурсату фосила дастаи дортмундӣ ду маротиба дар чемпионати олмон ғолиб омадааст. Хуммельс соли 2016 бо маблағи 35 миллион евро ба Бавария омад ва ба хазинаи дастовардҳояш 3 ғолибияти дигарро дар Бундеслига ворид намуд. Хуммельси 30-сола акнун бозингари Боруссияи Дортмунд аст. Ба фикри ман ӯ дигар ба суперситораи дастаи Бавария Роберт Левандовски ё ба истлоҳи баъзеҳо Леванголски рост наомад. Аз ин хотир баргашт ба он ҷое ки буд. Неймар дигар ба қавле рӯишод аз безориаш аз дастаи ПСЖ ҳарф мезанад. Дирӯз пойгоҳи иттилоотии Мундо Депортиво муқоваи худро бо ҳамон шиёре ки Неймар дар саҳифаҳои иҷтимоияш навишт оро дод. Рӯи муқоваи ин расонаи иттилоотӣ аз забони Неймар навишта шудааст ки ман дигар намехоҳам дар ПСЖ бозӣ кунам, мехоҳам ба хонае баргардам ки аз он ҷо бояд намебаромадам. Манзури Неймар албатта Каталония аст, ҳамон ҷое ки Неймар дар сояи Месси буд. Неймар шояд якор омада бошад ки дар ин дунё ӯ воқеан соя аст, вале соя будан дар пояи Месси афзалтар аст аз оне ки дар Мбаппе бошӣ. Пол Погба хостори дар ҳайати Ювентус буданро дорад. ҳарчанд замоне дар он ҷо буд, манам бовар надоштам ки кадом рӯзе ӯ ҳатман ба Ювентус бармегардад. Дирӯз расонаҳои иттилоотӣ гуфтанд ки Пол Погба худаш ба Маурисио Сарри занг зада гуфтааст ки маро харидорӣ намоянд. Пол Погба мехоҳад ҳайати девҳои сурхро тарк намояд ва ҳамроҳ бо Криштиану Роналду дар Ювентус бошад. Ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.